салом дӯстони арҷуманд, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Дарси 26 аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби Истанбул, яъне Истанбул А1. хоб, дар ин дарс чӣ гунае ки ба шумо ваъда карда будем, қисми динлема ҳаст, гӯш кардан ва дар ин ҷа як матне ҳаст, онро гӯш мекунем, як сабте ҳаст, гӯш мекунем ва он чизе ки дар сабт аст дар ин ҷа менависем. Диалогу dinleyelim. Formdaki boşluklara dolduralım. Мегӯяд ки муколамаро гӯш мекунем, ҷойҳои холе ки дар ин бланка ё ки ин форм ҳастанд пур мекунем. Отел форму ин чӣ будааст? Бланка ё ки ҳамон варақаи сабти номи меҳмонхона будааст. Отел яъне меҳмонхона. Ба забони англисӣ hotel. Ба забони русӣ фикр мекунам ҳам отел мегӯянд, ҳам гостиница. Хоб, ба забони тоҷикӣ меҳмонхона. Ба забони арабӣ фундуқ. Хоб, акнун меравем суроғи он сабт. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Adınız nedir? Derya Günay. Adresiniz nedir? Gül Mahallesi, 7. Sokak, No 34, Emek, Ankara. Telefon numaranız nedir? 0525 340 84 67. Ne zaman geliyorsunuz? 29 Kasım'da. Kaç gün kalacaksınız? 4 gün. Kaydınız tamam. Oda numaranız 315. хоб, дӯстони гиромӣ, дар ин ҷа ин Erdem Hotel Анкара, номи ин меҳмонхона Erdem ҳаст дар Анкара. Яъне ади ном мешавад. Инҷа бояд номро бинависем, номаш Дарё будааст, Дарё навиштем. Сояди насаб мешавад, насабаш Гунай. Адрес яъне унвонаш, суроғаш Гул Маҳалласи. Як бор дигар гӯш мекунем ва пур мекунем. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Adınız nedir? Derya Günay. Adresiniz nedir? Gül Mahallesi, 7. Sokak, хоб, Гул Маҳалласи 7 сокак будааст. 7 сокак, яъне ҳафтум кӯча, яъне маҳаллаи Гул, кӯчаи ҳафтум. No 34, 34 яъне 34-ум хона будааст. Яъне рақами хонаш 34 будааст. Emek, Ankara. Telefon numaranız nedir? 0525 хоб, рақами телефонаш 0555 340 340 84 67. 340. Ne zaman geliyorsunuz? 29 Kasım'da. Tamam, işte Kaç gün kalacaksınız? Derya Günay. Adresiniz nedir? Gül Mahallesi, 7. 340 Sokak, gufta. No 34, Emek, Ankara. Telefon numaranız nedir? 0525 340 84 67. 25 gufta budaaст. Derya Günay. 25. Adresiniz nedir? Gül Mahallesi, 7. Sokak, No 34, Emek, Ankara. Telefon numaranız nedir? 0525 340 84 67. 84 яъне 29 84 Kasım'da. 84 140 84 67. 67 яъне Ne zaman geliyorsunuz? 29 Kasım'da. Kaç gün kalacaksınız? 4 gün. 67 Kaydınız tamam. Oda numaranız 0525 340 84 67. Hop. ne zaman geliyorsunuz? 29 Kasım'da. 29 Kasım'da яъне 29 ноябр. хоб, дар ин ҷа нигоҳ кунем телефон нох, ҳай рақам телефон. Гелиш таърихи яъне таърихи омадан, таърихе ки ба ҳамон бигем ки хобгоҳ меояд ё ки омадааст ҳамон рӯз масалан
навиштааст ки ҳамон рӯз ё ки дар оянда мақсан 3 рӯз 4 рӯз пеш меравад, аввал бигем ки як утоқро фармоиш метиҳад, баъд меравад 29 ноябри 2012 масалан. Ода номураси яъне утоқи хоб ва гун сайёси яъне чанд рӯз боқӣ мемонад, чанд рӯз меистад, 4 рӯз гуфта буд агар хато накунем. Kaç gün kalacaksınız? 4 gün. Kaydınız tamam. Oda numaranız 315. 315 ha? Xo'p. Buyurun. Alo. Ma'zarat do'stona giromi. Xo'p, kujoda budem? In raqami o'toqda budem ба фикрам. Oda номераси яъне ҳамон рақами утоқ, ҳуҷра. Хуб. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Adınız nedir? Derya Günay. Adresiniz nedir? Gül Mahallesi, 7. Sokak, No 34, Emek, Ankara. Telefon numaranız nedir? 0525 340 84 67. Ne zaman geliyorsunuz? 29 Kasım'da. Kaç gün kalacaksınız? 4 gün. Kaydınız tamam. Oda numaranız 315. Xo'p, u gufт ки тамом шуморо сабти ном кардем. Рақами ҳуҷратон масалан 315. Xo'p, дар инҷа қисми язма ҳаст, навиштан ва мисли ҳамин варақаи сабти ном боз як тетка аст. Инра бояд ки аз пеши худ нависем. Ашҳадаки форму кенединизӣ гӯре долдурунуз. Яъне мегӯяд ки варақаи сабти номи зеринро аз пеши худтон чӯ кунен, нависен, пур кунен. Масалан, хоб инҷа Оздемир Отел Истанбул, яъне номи хобгоҳ, номи меҳмонхона Оздемир. Оздемир номи бигем ки меҳмонхона Оздемир ва сабти номро шурӯъ мекунем. Масалан, ном Юсуф менависем. Юсуф. Хоб, сояда яъне бигем ки насаб. Масалан, Юсуф Зода ва суроға масалан менависем Душанбе. Хоб, касоне ки бигем ки баъдан суроғошро менависам, комил менависам. Ҳозираша як ҳамчун як намуна масалан. Рақами телефон масалан 93 555 55 55 55 55. Хоб, рӯзи омад масалан менависем 25 25 аралик, 25 декабри 2025 масалан. Хоб, яъне баъди 4 сол баъд меоем. Ода номераси рақами утоқ ё ҳуҷра масалан 555. Гун сайёси чанд рӯз меистед? Мо мегӯем ки 30 рӯз меистед. Мо ба як рӯз ду рӯз кифоягӣ намекунам. Хоб, ин буд тариқи пур кардани варақаи сабти ном барои бигем ки истодан дар меҳмонхона, дар отел. Хоб, дарси чандум? Дарси 26 буд. Дарси 26 аз силсилаи дарсҳои Истанбул А1. Хоб, дӯстони гиромӣ, ягон назару пешниҳод гуфтанӣ дошта бошед, лутфан бахилӣ накунед, нависен. Хоб, ва дар ҳамин ҷо дарси имрӯза ба поён мерасад. Гузоштани лайка фаромӯш накунед ва меҳмон шуданам фаромӯш накунед, яъне подписатсия кунед то дарсҳои навбатӣ комёбу сарбаланд бошед. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.